ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, тамошобинони муҳтарам, шахсияте ки доимо савдотиёро тамошо мекунед. Навори ҷадиди хонаҳои фурӯшии Душанбе пешкаш мешавад дар числаи 20 августи соли 2025. хонаҳои Душанберо ҳаракат кардем арзон шанавор кунем. аз 50,000 то 300,000, 400,000. беҳтарин нархҳо дар видеои имрӯза. барои реклама рақамҳоро мегзорам. хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, чизе ки барои реклама бошад. ва боз метавонем рафта хонатонро аз пеш навор кунем, дар ютуб, тикток, инстаграму сомонтиҷи монем ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда бутем азиз. ба ҳам хотир дар видео лайк монен, дар канали мо обуна шен, фикротонро комментария кунен. навора сар мекунем, тамошо кунем азиз. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд, мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Сауд ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд бошад, агар омада худшон бортона мегиранд, прямо Туркистон мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон мебарад. азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкати боярнок, ширкати Акаи Нозим марамат, срочно боротона занг дада роҳӣ кунед азиз. ва дӯстони азиз, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии Душанбе. 280,000 сомон хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хушрӯ бо диққат гӯш бикунем ачо. хонаи назди ҳавлигӣ ки дорои 2 сотик замин, 2 ҳуҷра дар назди мошинбозори нави шаҳри Душанбе қарор дорад, ина ки арзиш 280,000 сомон. хона дар бари мошинбозори нав, якум кӯча, 2 хона, кухни, ҳаммом дар дарунаш. бачаҳко нигоҳ кунен, ҳами гапи мара гӯш кунен. фақат ҳамин навороро дӯстон, шахсиятҳое ки тамошо мекунен, сабр карда тамошо кунен, адресҳоро гӯш кунен. ман пони мефаҳмонам, баъдан рақамҳои соҳибхонаҳоро мегзорам, занг занед бачаҳо. нашоти хона ватсапшо намондем 280,000 сомонӣ. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ мо. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. ина қисмати дохили хона. як ҳуҷрага квартира ки масоҳати 34 метри квадратира ташкил метиҳад дар якум этаж. ин квартира бошад дар шаҳри Душанбе, дар поёни корвон дар гравзавод қарор дорад. як хонагаи фурӯшӣ бо таъмири замонавӣ бо чизу чора дар ошёнаи якум савдо мешавад ки бино аз 6 ошёна иборат буда дар назди бозори ҳаёти нави гравзаводи корвон қарор дорад. об ва барқ доимӣ, ҳуҷҷат шартномавӣ. хуб, дар назди бозор, мактаб, масҷид хонамон қарор дорад ки арзиш 295,000 сомонӣ ҳастай. дар ҳамин дом дӯстон қарор дорад. маълумоти пурра занг бизанем бача азиз. ва дӯстони гиромӣ, мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ мо. квартираи фурӯшӣ мо дар ҳамин дом қарор дорад бача азиз. дуҳуҷрага квартира масоҳати 60 метри квадратира ташкил метиҳад ки дар этажи дуюм қарор дорад, кӯчаи Гагарин, шаҳри Душанбе. хуб, хона дар ноҳияи Рӯдаки Ленский район, кӯчаи Гагарин ҷойгир ҳастай. дар наздаш коллеҷ, садик, масҷид, мактаб, маршрути 45, 41, 268 ба пеши хона мегзарад. дом будай ҳамин ҳолат, фақат ремонт мекунӣ халос. одамои серьёзни занг занен, иншоалло бо якчи нимчи савдо дора. бози рашта 240,000 сум нархи квартира, боз иншоалло арзон мешавад. лайкотонро монен, меҳнатҳоро қадр кунен, дар канал подписатсия кунен. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ имрӯза монча.
квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар ҳамин дом қарор дорад. қисми дохил коробка. дуҳуҷрага квартира ки масоати 48 метри квадратира ташкил метиҳад, ки дар 10-ум этаж қарор дорад. гардиши Ленинград, фабрика Ленинград, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе ба қарор дорад. арзиш ҳамин дом 263 000 сомон, 48 метри квадратира ташкил метиҳад. ассалому алайкум мардами квартирахар меган ва подписчикои Сауду ТВ. хона дар гардиши Ленинград, дом бучидагӣ, дома фасад дадестиян, иҷозати ремонт ҳастай, марҳамат, срочна 263 000, кам таракак арзон мешавад. бисёр не ҷои мешидагишай камтар Сауду дорад. ҳолати коробка. занг занен ватсап шуна аз номи сомонаи Сауду ТВ. дӯстони азиз ва дӯстон, мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшимон. видеода лайк монен, дар канал обуна шен, наворора сабр карда то охир тамошо кунен, ки Сауду ТВ оиди ҳар як хона маълумот мерасона ва баъдан рақамҳои соҳибхонаҳоро мегзорад. занг оиди квартира. якҳуҷрага квартира ки масоати 33 метри квадратияи, якум этаж, дар Гипразем, дар шаҳри Душанбе. якҳуҷрагаи фурӯшӣ. хуб, чӣ меган, 33 квадратни метр, кухни дорад, канализатсия ҳастай. хуб, маълумоти бештарша тариқи рақамҳои ватсап 0959 265 000 сомонӣ. ҳамин наворои мо агар лайка кам бигира, гарайни хафа мешавем, чунки имрӯза видеои хонаҳои Душанбе фақат нархи наво аму 200-300 ҳамин қадар ай бача азиз. ҳамон хотир дастгирӣ кинем, бо иншоалло навор мешавад. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дорои 3 ҳуҷра, масоати 2 сотиқ замин, дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино қарор дорад, ки арзиш 380 000 сомонӣ. ассалому алайкум мардами хонахар, тамошобинои акаи Сауду ТВ. хонаи мо фурӯшиай, пешниҳодтон кадестян. суруға Душанбе, аз политехникум то маҳалла 15 дақиқа роҳай. хона дар назди роҳ наздик мебошад, ба маршрутка ва дигар намуди нақлиёт шиштан қулай мебошад. ҳуҷҷатҳо боша 100% ҳастай, свет ҳастаяни ҳастай, қай одали боҷо ҳастай бача азиз. дигар маълумоти бештар тариқи рақамҳои 5505, нарх 380 000 сомонӣ. занг занем аз як бача азиз. ва дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаҳои назди ҳавлигӣ, чем квартираҳо камтар қиматтар ай бача азиз. медонем барои чӣ? барое ки мо мековем ҳамун хонаҳое ки бояд нахеза, ҳамоша навор мекунем. хонаи назди ҳавлигӣ дорои 4 ҳуҷра, иҷа падвалш, телефон просто чапана. дорои 4 ҳуҷра, масоати 2 сотиқ замин. фирдавсии Душанбе, нигоҳ падвала десен, таги диреза падвал. хоб, 450 000 сум нарх. фурӯшӣ дар маҳаллаи Гулбутта, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбутта, шаҳри Душанбе, пушти гравозавод, поёни корвон ба қарор дорад. чорхонага беабои қадабои тайёра, яъне ки қаталог задестан, заминаш 1.5-2 сотиқ ташкил метиҳад, ки дорои 4 ҳуҷра, 450 000 сум арзиш. худотон бо занг зада аз номи канали мо барсон бошен. 88 рақами ахирша. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшимон. видеода лайк монен дӯстон. идом дар масирокай. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира, 16 этаж, 63 квадратни метр, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе. фурӯшӣ дар Зарафшон, назди поликлиникаи 14, посольствои Америка ва Узбекистон. хоб, поликлиникаи 14, кабинети 14 не бача аз поликлиникаи 14. хоб, баъдан назди таксиҳои Ҳисору Регари шаҳри Нав. фурӯшӣ дар Зарафшон, масоати 63, қариб 64 квадрат, 16 этаж, монтаж, шкатур, шпаклёвка шидагиай,
нарх 300,000 сомонӣ ки боз арзон мешавад. аз номи сомонаи Сауду ТВ занг занед. хонаҳотона видео карда рӯй кунед, ё ки рафта худмон навориш мекунем, ё ки сурат видео рӯй кунед, рекламаи фасон мекунем. ютуб, тикток, инстаграм, сомонтиҷӣ любой ҷо рекламаш мекунем. бача азиз, мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. дукомната квартира ҳастае ки якум этаж масоати 55 квадрат. анаи бошад дар ноҳияи Сино Душанбеай. хона дар Гипразиям қарор дорад. Навбаҳор 1. каручи пушти заправкаи Тоҷирон дай. 9 этажа домай. хона дар якум этажаи Соколни этаж да қарор дорад. бача азиз, 55 квадрат, 344,000 сомонӣ. ҳамаи транспорт ҳастай. садик, мактаб наздикай. хоб ремонто люкс, беҳтарин ремонто нашуд нарх 344,000 бо савдои соз дора. рақамҳои 0404 ахири рақамҳои ватсапи соҳибмулк ки метавонен биромада занг занена пурсоншем бихарин зиндагӣ кунед. аз мо навор кардан, аз шумо лайк мондан. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якуҷага квартира дар 3 этаж масоат 30 метри квадратӣ. ноҳияи Шоҳмансур, 7 километр, шаҳри Душанбе. 380,000 сум нарх як хонага дар навастройка бо ҳамаи шарту шароити зиндагӣ муҳайё шудагӣ. дом бошад 4 этажа. хона дар 3 этаж қарор дорад. тарафи 7 километр дар лаби роҳ рости автодром. фақат харидори аниқ занг занад савдои соз дорад. ирӯза навор тамом шид. нашуд ки хона 380,000. видеода лайк монед дӯстон, дар канал подписатсия кунед, меҳнатҳоро қадрдонӣ кунед, хонаҳотонро роӣ кунед, навор карда реклама карда мегузорем дар ютуб, тикток, инстаграм, сомонтеҷе. подписатсия кунед. рақамои ма дар аввали видео. раҳмат ба ҳаматон.